ба тафсилоти гузоришҳои барнома шурӯъ мекунем. махумоти милисияи ноҳияи Мастчоҳ аз мусодираи воситаи нашадори намуди афён ба миқдори махсусан калон хабар медиҳад. Кормандони оперативии шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ фаъолияти шабакаи трансмиллии нашаҷалобро дар ҳайати шаҳрвандони Тоҷикистон ва Қирғизистон ошкор аз гумонбарон наздик 18 килограмм мухаддароти нави афён мусодира намуданд. замоне ки инсоният аз оқибати манфии воситаи нашадор воқиф гашт, ҳар амали алоқаманд ба он ғайриқонунӣ ва ҷиноят аст. ошкор намудани ҷиноят дар самти муомилоти ғайриқонунии воситаи нашадор барои кормандони хадамотҳои оперативии мақомоти милитсия самти асосии фаъолият аст ва ҳар як корманд кӯшиш мекунад дар ин самт саҳми худро гузошта дар пешгирӣ ва ошкор намудани ин намуди ҷиноят натиҷа ба даст орад. кормандони шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар ноҳияи Мастчоҳ охирҳои моҳи январи соли ҷорӣ бо гирифтани ахбороти оперативӣ тавонистанд фаъолияти пинҳонкоронаи шабакаи трансмиллии нашаҷалобро ки аз ҳисоби шаҳрвандони Тоҷикистону Қирғизистон созмон ёфтааст ифшо ва аз ин гурӯҳи муташаккили нашаҷалобон 17 килои 985 грамм мухаддароти нави афён мусодира намоянд. ду сокини вилояти Суғд Шаидов Мирзо Юсуф Ғафурович соли таваллудаш 1980, Ҳошимов Мирзо Аҳад Қурбонович соли таваллудаш 1988, истиқоматкунандагони шаҳри Хуҷанд ва шаҳрванди хориҷӣ Абдумалик Улу Искен соли таваллудаш 1993, зода ва истиқоматкунандаи ноҳияи Алабукар вилояти Ҷалолободи Ҷумҳурии Қирғизистон узви ҳамин гурӯҳи нашаҷалобанд ки мақомоти милитсия онҳоро ҳангоми интиқол додани миқдори махсусан калони воситаи нашадори афён дастгир намуд. Цел визита в Таджикистон. вазифаи ман дар ҳайати гӯяд ҳамин буд ки шаҳрванди Қирғизистонро ки як рифиқам наркотик дошт бо ҳамон рӯбарӯ карда мондам. тавре мақомоти оперативию тафтишотӣ иттилоъ медиҳад гумонбарон бо маслиҳати пешакӣ ба муомилоти ғайриқонунии воситаи нашадор даст заданд. ҳаракатҳои ҷиноятӣ дар ҳудуди Тоҷикистон дар шаҳри Хуҷанд ва ноҳияи Бобоҷон Ғафуров сурат гирифтааст ва ҳар кадоме вазифаи муайянеро иҷро менамуд. масалан хонаи истиқоматии гумонбаршуда Мирзо Юсуф Шаидов воқеъ дар суроғаи шаҳри Хуҷанд кӯчаи Қутбуддинов ҳавлии рақами 42 каср А ҳамчун ҷойи нигаҳдорӣ, коркард ва банду басти маводи мухаддир истифода мешуд. айни ҳол аз рӯи ҳодиса бо моддаи 200 қисми 4 кодекси ҷиноятӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз гардида кормандони оперативии шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар ноҳияи Мастчоҳ барои муайян кардани шахсияти аъзоёни дигари гурӯҳи нашаҷалоб чорабиниҳои иловагии оперативиро ба роҳ мондааст. эҳтимол аст ба ғайр аз ин се гумонбаршаванда боз ному насаби ҳамшарикони онҳо ба парвандаи ҷиноятӣ зам шавад.